чакандӯзӣ яке аз ҳунарҳои қадимаи мардуми тоҷик ба ҳисоб рафта бозгӯ аз таъриху маданият ва фарҳанги волои ин мардуми кӯҳан бунёд мебошад. хушбахтона бо талошҳои пайвастаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон чакан ба феҳристи фарҳанги ғайримоддии юнеско ворид гардид ва ба оламиён муаррифӣ шуд. имсол баргузории озмуни ҷумҳуриявии садранги чакан ба 25-умин солгарди ваҳдати миллӣ рост омад ва даври вилоятии озмуни мазкур дар шаҳри Кӯлоб гузаронида шуд. меҳмони асосии ин чорабинӣ модарон буданд, ки дар арафаи 25-солагии ваҳдати миллӣ тавассути корвони модарони ваҳдатсаро аз 25 шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон дидан карданд. онҳо дар ин чорабинӣ фасоҳату малоҳат, антиқаю нақшҳо ва зебогии чаканро дар пешниҳоди ҳунармандону бонувони Кӯлоб мушоҳида намуданд. шаҳри Кӯлоб ин ватани асосии чакан аст. ба ҳамин хотир раёсати корбозонон ва оилаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон тасмим гирифтем, ки даври вилоятии озмуни ҷумҳуриявии садранги чаканро вобаста ба сафари кории модарони ваҳдатсаро дар шаҳри Кӯлоб доир намоем. аслан мо хуб медонем, ки чакан ин ба мероси фарҳанги ғайримоддии ЮНЕСКО шомил гардид. ин барои мо занону бонувон фахр аст, ки имрӯз либоси чакан ба бар мекунем, тарғиби сари либоси миллӣ мекунем, чун медонем, ки сари либоси миллӣ як ҷузъи фарҳанги миллии миллати тоҷик ба ҳисоб меравад. дар намоишгоҳ дару девор мизу ашё ҳама бо чакан оро дода шуда буд ва кулли занону духтарон либоси зебои чакан ба бар карда буданд. гарчанде фестивал «Сад ранги чакан» ном дорад, дар ин намоишгоҳ садҳо ранги чакан ба чашм мерасид ва ҳар як чакани пешниҳод гардида аз дигаре зеботар буд. модарони ваҳдатсаро аз ин зебогиҳо ва сулҳу суботи сартосарии кишвар шукргузорӣ мекарданд. имрӯз бо ибтикори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Кӯлоб, ки гурӯҳи 80 нафараи модарон дар ин ҷо ширкат дорем ва дар ҷамъбасти озмуни садранги чакан ва бори дигар аз тинҷиву осоиштагии кишвари азизамон, аз ободиву сарсабзии ин ватани биҳишт осо, ки бо заҳматҳои шабонарӯзии роҳбари давлат барои мо модарон имрӯз тамом шароитҳоро муҳайё сохтанд. ифтихор мекунем ва шукргузор ҳастем, ки дар фазои орому осоиштаи ватан модари тоҷик имрӯз хушбахтона бо фарзандонаш сарҷамъ умр ба сар мебарад. маҷлиси тантанавӣ бо сухани шодбошии муовини раиси вилояти Хатлон, раиси шаҳри Кӯлоб ва раиси кумитаи кор бо занон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз гардид. мавсуф қайд намуданд, ки чакан баъди ба даст овардани ваҳдати миллӣ ва тинҷӯи оромӣ бо ибтикори раҳбари давлат ҷаҳонӣ шуд ва ҳарду меваҳои дарахти даврони соҳибистиқлолии мамлакат мебошанд. модарони корвони ваҳдатсаро, ки аз минтақаҳои гуногуни кишвар буданд, дар ин фестивал баромад карда шукрона аз тинҷӯи оромӣ, сиёсати фарҳангпарварона ва инсондӯстонаи президенти мамлакат намуданд. тарроҳони вилояти Хатлон маҳсули ҳунари чакандӯзии хешро намоиш доданд. рӯи саҳна занону духтарони тоҷик либосҳои чаканро дар паспардаи қасри фарҳанг, ки бо дарозии 12 метр ва паҳнои 6 метр духта шудааст, вобаста ба сину сол, маҳал, фаслҳои сол, ҷашну маросим ва аз қадим то имрӯз дар омезиш бо атласу адрас ва либосҳои духти аврупоӣ ба бар карда нишон доданд. дар ин фестивал аз ҳама беш кӯдакон фаъол буданд, ҳам мерақсиданду ҳам саҳнаро бо либоси чакану хандаи зебояшон оро медоданд. фестивал бо баромади ҳунармандони шинохтаи кишвар бо сурудҳо дар васфи чакан ва рақсҳои дилошӯб анҷом пазируфт. ширинҷон Сафарзода, Сайфиддин Исмоилов аз шаҳри Кӯлоб барои барномаи Навид.